ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саи мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад ки мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ гуфтага аст соҳибшон, рӯпарӯи сталови Самандар, наздикои колхози Россия мешавад. мега соҳибшон лаби роҳда дом қарор дорад. Якхонага квартира аст бародарон дар сеюм ошона қарор дорад. доми 5 ошона дар сеюмаш қарор дорад. 30 квадрати метр обсве дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, кухни, термис дорад. ремонти хона беҳтарин нав бо ҳамаи шароитош таъмин аст. фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ. боз мегӯяд арзон ва муомила мекунем. ҷойша мегӯяд соҳибшон агар нафаҳмида падроб мешавад ба телефон, яъне ки чон мефаҳмида мегӯяд наздикиҳои колхози Россия мешавад лаби роҳда. хоб, бародарон, ба кадоми шумо маъқул аст марҳамат занг занед, бештари маълумотро ба шумо мефарам, бо арзона мекунанд. аз шумо хоҳиш ки лайк камонед ва имконият бошад ҳамин навори моро силкаша дар имо ба сабтон падлиса кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бародарон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар деҳаи ҷавонон гуфтагӣ аст. ҷавонӣ ҳамин хел маълумот аст, ба района мегӯяд хело наздик аст. хоб, дӯстон, 4.5 сотиқ замин аст ки қариб 5-6 дар хонада фундаменто рехтага ки хона мегӯяд даруношо мегӯяд хелша мегӯяд 4/5 ва калидори 11/8. инам хеле фундаменто рехтагия. гирди хона полни худ мегӯяд маҳкам аст. ноҳияи Ёвон, деҳаи ҷавонӣ, ба район наздик мегӯяд ҷои беҳтарин аст. замини обӣ ва свет пастяни аст. бо нархи 85 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз муомила савдо ҳам дорад. ба кадоме то ки маъқул аст марҳамат тамос гиред, бештар маълумотро аниқ карда гиред. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ гуфтага аст, пеши корвон, яъне ки ами лаби роҳи пеши корвона ҷои беҳтарина кадоме аз инҷа худаш маълум аст. духонага квартира аст бародарон, дар 13 ошона қарор дорад. доми 14 ошона аст ки дар 13-умаш қарор дорад. 45 квадрати метр обсве дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис дорад. лифтам кор мекунад. ремонти замонавӣ, дом навастройка уже тайёра, ҳама зиндагӣ доранд. 45 квадрати метр мегӯяд духонага квартира. фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ. боз мегӯяд савдо муомилаам дорад. ба кадоме то ки маъқул аст бародарон, ҷойсои лаби роҳ аст ки яъне ҷои сода, яъне ки поёни корвон ҳеҷ ҷо наи саршавӣ шуда, кадоме ки амудома дид шинохта. кадоме то ки мехаред марҳамат рақамошон дар поёни видео аст. тамос гиред, бештар маълумотро ба шумо мефаҳмонам. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бародарон, қарор дорад дар ноҳияи Сангтуда гуфтага аст соҳибшон, дар пеши мактаб. хоб, ҳамин хел маълумот аст ҷойша ки агар нафаҳмида бошед худо тамос гирифта мегиред. ҳамин хел маълумоти пурра шамина ноҳияи Сангтуда пеши мактаб гуфтага аст соҳибшон. заминаш мегӯяд беҳаҷ ба калона мегӯяд яъне ки 20 сотиқ замина мегӯяд соҳибшон. 8 дар хона дорад. хонаҳо хайр ремонт чун средня бародарон, кухни, баня, калидор, кат, гирди хона маҳкам ва лимонарникам дорам мегӯяд. лимонарник ҷои лимон мегӯяд, чӣ мегӯям, хелеам душтай. дарахтони мевадиҳанда, обсе дуруст аст, ҷои беҳтарина мегӯяд соҳибшон. бо нархи арзон мефурӯшад мегӯяд, срочна камтар мегӯяд қарзор шуда, мегӯяд чӣ фасум дар кора мегӯяд, бархоти арзон мефурӯшад. 155 000 сомонӣ. боз ягон чи муомила мекунад, фақат одамони харидор мегӯяд аз шумо хоҳиш доранд. марҳамат тамос гиред, ба кадометон маъқул бошад. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Шоҳмансур гуфтага аст соҳибшон. аниқтар маълумоти пурраш нест бародарон.
духонага квартира аст дар 4 ошина қарор дорад, 45 квадрати метр. об свет пастени ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни, гарнитур, ами хел чизо дора бо қадчатага хеле бо балконча чи ам хеле ам дора барадрон. خب فروخته میشه با نرخ 310,000 سومونی. باز سودا هم دارد که 45 کوادرات نیای ریموت خونه میگه بهترین جوش هم جای نغزه. دو خونه کوارتیره 4 اوشونه سرعت خونه روسی گپ کانتر کاسته خیلی کدام تو که محقق کده یگو معلومات چه خوی فامیل سرعت نوشه تماس گرفته میفهمونی. با نرخ 310,000 سومونی فروخته میشود. ارزون میگیره میگه صاحبشون مرما. خانه فروشی نزدیک حولگی است برادران قرار دارد در نویه رودکی طرفای خاوران گفتگی است صاحبشون 6 سوتق زمین است 14 خانه کردگی است که یک تا کلیدور بانیا کخنی دارد. خانه شکاتور کردگی монтаж کردگی خای یعنی که уже تیار است فقط یک رنگ بورم میکنیم بو بانیا کخنیش هم هست. گردی خانه قریب سه طرفش محکم عادل در پرش بود جای آشخانه بانیا هم کردگی دارد. خانه پروژه نو پیش خونه یعنی که شب ریختگی همسایه هم از دیدگاه داروزه نو چسبوندگی است. با نرخ 300,000 سومونی فروخته میشد. با سودا هم میکنه میگه از 300,000 سومونی معامله خوب دارد برادران. با کدامتون اگر همین پروژه همین خونه که معقول باشد یگون چه که نفهمیده باشد تماس گیریم با اصحابشون بیشتر معلومات پرسین. از شما خواهید که لایک بپلمونه و نوره پدیدسا کنید. کвартира фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар пойтахт шаҳри Душанбе райони Сино гуфтагӣ аст кӯчаи Маяковский болотар аз боғи Миранико ами хел маълумот аст назди бозорча. якхонага квартира аст бародарон дар 4 ошина қарор дорад 35 квадрати метр ки об свет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом кухни кондитсионер термис ҳамаш ҳаст балкон шкаф ҳамаш қатишон метия мега соҳибшон доми кирпични 4 ошуна ки балкон ҳамаш қӯйдавӣ шкаф кондитсионер отоплени ҳама ҳамчура қатишон метия об сӯдага позитсияни ҳаста. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 255,000 сомонӣ. боз арзон мекунем мега хайр ремонтш средня не ки иваз алиш намешавад тоқа вариантҳои сум. ба кадоми шумо ки маъқул аст маромат тамос ки назди боғ ва мактаб бозорча мегад наздика ҷои сӯда ҳамаш қӯйдавӣ. و کدام تو که مقاله مرامت تماس گیرین بیشتر معلومات از صاحبشون فهمیده گیرین. خانه فروشی نزدیک حولگی است برادران قرار دارد در شهر دوشنبه در محله شاینا گفتگی است. بعدی گیپرازه میشه برادران از که маршрут که 45 تا خونه را میبرم میگه صاحبشون پیشی مکتب مغازه این چیزو نزدیک است. неки заминшон майда аст ки қариб 1 сотиқ замин мегад 3 дар хона дарони хона мегад 45 квадрат яъне ки даруш амхи 48 квадрат мегад хона аст. 3 дар хона қати баня кухниш ҳавлиш майда 1 сотиқ 175,000 сомонӣ нақш бародарон бо савдо ҳам камтар мекунем мегад соҳибшон. мактаб мағоза садик ҳамин чизо дар наздикиш ҳаст яъне ки маҳаллаи шайнак баъди гипразе мега соҳибшон. ба кадоми шумо маъқул аст маромат тамос гирем بیشتر маълумотша фаҳмед. аз шумо дӯстон агар ки бозам такроша узри зиёд лайка илтимос аз шумо ки монен ва навора дар ватсапи мотон падилса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар колхози Россия гуфтагӣ аст соҳибшон яъне ки павароти колхози Россия мехел маълумот аст. якхонага квартира аст бародарон дар 4 ошуна қарор дорад доми 12 ошуна аст ки дар 4-маш қарор дорад 35 квадрати метр аст. обсвет ошхона баня кухни дорад техпаспорт мегад ду талиф дорад мегад ҳардуш кор мекунад. хона мегад якхонага буд неки мо духонагаш кадага мегад евроремонти замонавӣ ҳама чизош мегад дарунш ҳаст беҳтари ремонт яъне ки кондитсионер пансионер кухни гарнитур ҳамаша дорад. ду лифт мега пастияни кор мекунад ҷои беҳтарина 4 ошуна доми 12 ошуна аст ки дар 4-маш қарор дорад. бо нархи 290,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо мега савдо ҳам дорад. конкретно одами мехаридаги боша мега муомила мекунем соҳибшон. ба кадомитон ки маъқул аст маромат тамос кунед рақамошон кор мекунад. аз шумо хоҳиш дорам ки фақат одамони харидор мега беҳуда занг назана нороҳат накунад. خانه فروشی زمینی است برادران. خانه فروشی نزدیک حولگی قرار دارد در نویه واسه در دهه حسن گفتگی است قربان حسن قربان هم خیلی معلومات است خیلی با
ки ҷои шаки нафта аз амн територия худтон маълумотша мегирен. 11 сотиқ заминаи бародарон ки ду дар хона кардагӣ аст ки якта калидор аловхона каладовка ошхона баҳния ҳаста. дуруни хона намека об гузарда об пасияни ҳастай дарахтони мевадиҳанда хона беҳтара ремонт кардагӣ чойлоби ангурам дорад бародарон. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 155,000 сомонӣ. боз арзонам мекина мега дӯстони азиз. хайр алишам мешава мега ҳавлӣ боша мега бо ягон намуд алиш мекина мега соҳибшон. хайр дар ноҳияи восӣ аст кадом токи нафъи марамат тамос гирен 155,000 сомонӣ муомила дорад сирочна мегад мефурӯшем. марамат занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастай бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур гуфтага яъне ки райони Шоҳмансур дигар маълумот надорад. духонага квартира ҳастай бародарон дар 4 ошёна қарор дорад 31 квадрати метрай. обсвет ҳастай ошхона баҳния кухни ремонти беҳтарин ҳамаи шароитош муайяса медорен зиндагӣ мекунен. хайхтон суратоша бинед ки чӣ хел тофтаста квартира кадом то маҳқуқ карда бошен тамос мегирем. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 275,000 сомонӣ. боз арзона мешавад. духонага 4 ошёна 31 квадрати метр 275,000 сомонӣ. ба кадом то ки маъқул аст маърамат тамос гирен бештар маълумотша мефаҳмед. шумо агарам хали квартираи фурӯшӣ хона мошин ягон техника мағоза чизе ки набоша барои фурӯхтан хоҳед реклама мондан метавонед ки суратҳои оригиналша қатъи маълумотҳои пурраш дар номери имо ватсап рӯй кунед. мо инам хеле эълон да мегузорем. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед силкара падилса кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар ноҳияи фархор дар гӯҷаи фархоре нагуфтан узри зиёд аз мо вобаста намекунанд соҳибшон фақат ноҳияи фархор гуфтагӣ ҳастай маълумоти пурраш нестай кадом то маъқул кардем бо тамос гирифта мефаҳмем. 8 сотиқ заминаи бародарон ки 5 дар хона кардагӣ тайёра якта веран калидорам дорад. ошхона баҳния дорад ремонти хона беҳтарин ремонт кардагӣ ҳастай ки медорем фақат зиндагӣ мекунем. хона мега тайёрай фақат маълумотша мефаҳмед дигарша бо хайхтон занг мезанем. фурӯхта мешавад бо нархи 180,000 сомонӣ. боз мегад арзон муомила мекина мегад соҳибшон конкретна одами мехаридор бошад. 180,000 сомонӣ савдо ҳам дорад мега обсвет астай кадом то мехоҳем марамат номерои микрофоншон аста кор мекунад метавонед ки тамос гирифта маълумоти пурраша пурсем. шумо метавонед ки ҳам хали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед агар ки замин квартира мошин фарқ надорад маълумотҳои пурра ва суратоша дар номери ватсаби мо партоем мо инам хе рекламаш мегузорем. дӯстон ба кадоми шумо хона далакура дар комментар нависен чӣ хел хона мо албатта хонаҳои гуфтагишонро ҷудо карда мемонем фақат шумо сабр кунед. ин буд 12 хонаи фурӯшӣ то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.